ошкор намудани ду далели нашаҷалобӣ низ натиҷаи амалиётҳои бобарори милитсияи шаҳри Панҷакент аст. Дар алоқамандӣ бо ҷиноятҳои мазкур нисбати 6 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ва аз гумонбарон наздик 4 килограмм воситаи нашадор мусодира гардид. маводи мухаддир сарнавишти ҳазорон нафарро догдор карда бошад ҳам мутаассифона пешгирӣ аз маомилоти он ба пуррагии номумкин боқӣ мондааст. Чанде пеш дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент дар минтақаи маъмурӣ ду ҳолати нашаҷалобиро ошкор ва дар алоқамандӣ бо ҷиноятҳои мазкур нисбати 6 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. дар ҳолати аввал се узви оилаи ҳақбердиево ки яке аз онҳо зан мебошад, сокинони деҳаи Авазалии ҷамоати деҳоти Саразм барои ба муомилот баровардани 1 килои 675 грамм воситаи нашадори намуди афюн дастгир шуданд. ҳақбердиево Ориф соли таваллудаш 1974, Ҳошим соли таваллудаш 1981 ва Саида соли таваллудаш 1968 бародару хоҳарони ҳамхун бо маслиҳати пешакӣ бо Шарван Ғаффоров Нурбек Абдуҳомидович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи деҳаи шурчаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ин тиҷорати сиёҳро ба роҳ монданӣ буданд ки милитсия қасди онҳоро шикаст. 1 килои 675 грамм маводи мухаддирро аз Нурбек дастрас намуда дар хонаи Апам пинҳон кардам. Апам аз ин амал огоҳӣ дошт. мусодираи 2 килои 120 грамм мухаддароти намуди афюн натиҷаи амалиёти бобарори дуюми милитсияи Панҷакент аст ки дар ҷинояти мазкур 2 нафар Хонимов Ғолибҷон Алимқулович соли таваллудаш 1994, сокини деҳаи Уртақишлоқ ва Тошпулотов Фурқат Убайдуллоевич соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи деҳаи Камартоши ҷамоати деҳоти Саразм гумонбар дониста мешаванд. Ба иттилои милитсияи Панҷакент гумонбаршуда Фурқат Тошпулотов дар ҷараёни чорабинии оперативӣ аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. роҳи кӯҳӣ қатӣ якум гуфт ки $100 метиҳам гуфт, састим гуфт. بعد 200 метиҳам гуфт. чӣ 200? $200 гуфт. тавре аз нишондоди дастгиршудаҳо бармеояд онҳо бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ чунин иқдоми ғайриқонуниро интихоб карданд ки оқибати ин ҳаракати ҷиноятӣ шикасти орзуҳо ва маҳрум шудан аз озодист.